Ассалому алайкум барои тамоми бародаро ва барои тамоми тоҷиконе ки дар дунё қарор доранд. Бародарҷон, мо канали нав шуда метавонед дар омада дар канали Ориф влог YouTube подписатсия кунед. Дар Telegram ам Ориф влог аста ва дар ҳамаи сайтон пашти ба номи Ориф влог шуда шудагиаст. Метавонед дар он подписатсия кунед ва хоҳиш мекунам ки саволотона фақат дар группаи Telegram битем. Ман силкаша дар поини ҳамин видео мемонам. Дар он уҷа бародаро аз Америка, аз Англия, аз Германия, Полша ва аз чандин давлатҳо, Дубай, аз чандин давлатҳо ҳастанд. Мақсади мо ҳаме ки бародару апаҳои тоҷике ки қуввати коршон хубай, забондонишон хубанд, баромада барои ризқи рӯзии ҳалолшон ёфтан кор кунанд. Чунки бисёро аз Россия занг мезананд, аз Тоҷикистон, Қазоқистон, Турсия занг мезананд ки брай ма 3-4 забона медонам, лекин даҷа кори хуб нест, ё ки бисёри бародарон мегӯянд ки безор шудем, монда шудем. Имена ҳами YouTube канали ма уже барои шумо кушода шудагиаст бародарҷоно. Ман ҳозир айни ҳол худам қарор дорам дар Англия ва мехоҳам ки канали YouTube ҳами YouTube видеоша фақат аз фермаҳо ва шахсоне ки чӣ гуна виза гирифта омадагиянд Англия аз ҳамо интервю бигирам ва барои шумо нишон бидам, ё ки агар роҳҳоеш боша барои донишҷӯ шудан ва барои корхонаҳое ки дар ҳақиқатан официална кор мекунанд, бефреб бенайранг меёранд, шумо да тавсия битем. Лекин агар бо мегум, агар ман ягон фирма ягон чиза тавсия додум, гарантитон наметам. Ман фақат метавонам ки силкарам бимонам. Шумо вақтон дар омада қатъиян ҳамун соҳиби группаай, соҳиби намедонам компанияй, ё ки шумо виза ягон намуди донишгоҳ мепартом, ё ки ягон визаи мисол университет, ё ки ягон коллеҷ ё курсҳои забономӯзира, шумо дальнеши хутон дар омада пур мекунед, ё ки қатъишон гап мезанед, дальнеши кора хутон мебарем бародарҷоно. Ё ки шояд компания, ё ки посткод мегӯянд, яъне ки адреси ҳамун ҷое ки тида метан. То замони то омадан ягон бародари тоҷик кор мекунад ва мисол бигирам, агар ҳамҷа интервю бигирам, ба мисли аз фирма бодрингчинӣ, ман мисол мерам аз бародар интервю мегирам, мега ки ҳо бародарҷон, ман 12 соати кор кардесам, корм 100%, ягон проблема нестай. Мо шояд ҳам посткод ё ки ҳамин фирма тида биёя бародар, ё ки апа вақте ки тида омад, ти хиёл накунед, ё шумо хиёл накунед ки ҳо ака дига ҳамин фирма ганда зур буда, фақат зур мерава. Шояд сезони кори ҳамун фирма дар ҳамин бародаре ки вақти ман интервю гирифтам, шояд дар ҳамин вақт буд. То шумо омаданам мумкин кор сустарак шава, ё ки набарот хубтар шава. Ба ҳамин хотир шумо ҳар бародарое ки мисол зангтон мезананд ва ҳар фирмаеро ки тавсия метем, ман кӯшиш мекунам ки агар имкониятим шава, рӯзои выходноим рафта ҳамун фермаҳо агар қатъи одамошон боша, қатъи шиносошон боша, аз ҳамун мисол менеҷерос аз чизо иҷозатнома гирифта ва як бор интервю аз бародару апаҳои тоҷик бигирем ки чӣ гуна зиндагӣ мекунанд ва чӣ хел рафту коршон ҳастай. кӯшиш мекунам ҳамин чизоро барои шумо бифаҳмонам ва ин видеоро ман партофтестам ки то дигар бародаро ҷамъ шаванд ва тезтар видеоҳо бисёр мекунем. Бародарое ки тамошо мекунед дар фермаҳо ҳастен ё ки дар ягон ҷо мисол ҳастен, метавонед ки дар сайт Telegram бинависен, ҳамсӯҳбат мешавем. Агар имконият ки боша, ман фермаҳои шумо рафта бо иҷозати шумо бародаро ва апаҳо ва бо иҷозати ҳамун корхонаи шумо, ман шуморо метавонам видео кунам ва навор бигирем. ё ин ки бародарое ки мехоҳем ки ягон видео ё ки аз ҷои кортон бошад, ягон чӣ бошад, метавонед ки дар Instagram бинависен, дар Telegram бинависен. Агар видеои кӯтоҳ боша, ман худам метавонам ки дар история бимонам, дар история Instagram. Агар дар Telegram партоен, агар зиёдтар бошад, ман метавонам ки ҳамро ягон бачени метавонистагӣ монтаж кунам ва дар канали YouTube монам ки рафти кори шумо чӣ хел рафтесай дар Англия. Ва бародарое ки студент шуда омадестен ё студентен уже аллакай ва бародарое ки айни ҳол уже давно зиндагӣ кардестен дар Англия, шумо дам ҳамин хел акаҷону апаҷону агар имкониятон боша, метавонем ҳамсӯҳбат шавем ва аз шумо интервю бигирем. ҳамаш ба о хотире ки бародарое ки мо ҳозир меоянд, апаҳое ки ҳозир омадестиянд, аз чӣ сар кунанд ва роҳи осонтарш барои хубтар шавад. Чунки тамоми давлатҳо ва тамоми шаҳрвандоеро ки мебинем инҷа беҳад, чӣ хеле ки дар Россия пешвақт мехондем ё ки зиндагӣ мекардем, беҳад одамо бисёр буданд, хаёл мекардем ки вақт тамоми дунё дар ҳамин ҷа будааст. Лекин вақте ки мо Англия омадем, инҷа бо шаҳр аз ҳама калонтарин яке давлат, яке аз давлатҳои тараққикарда, инҷа бо аз чандин давлатҳо, кишварҳое аст ки ҳатто баъзе давлатҳо, баъзе кишварҳоеро номошро намегирам. Ман худам якум бор фаҳмидагим ва бародарое ки омаданин, апое ки омаданин, шумо да совети бародарона метавон пеш аз ин ки меоянд хатия бикамтар забони англиситона хубтар кунед ва ҳамин географияра, яъне мап, картае ки мисол ҷаҳонӣ аст, харитаи ҷаҳонира кам кам ҳамун давлатҳоро ёд бигирем, барои фоидаи худтон мешавад. Чунки шумо вақте ки Англия меоен, инҷа беҳад аз давлатҳои дигаргун, аз беҳад давлатҳое ки ҳатто якум бор ё дуюм бор номша шунавидагӣ омадагиянд ва ё уже аллакай соҳиби мақсад чӣ мегӯянд, кору фаъолияти зиндагӣ хучонанд.
лекин ин барои шумо хубтар мешавад вақте ки расми оини як каса медонед, расми оини дигар давлатҳо ё ки медонед ки давлат дар ҷо қарор дорад. ба мисли ки ҳозир мо дар Тоҷикистон баъзе бародарҳое ки баъзе ҳамун британсо хати мешинем, мисол ягон ресторан ё ягон ҷо мерем мием, савол ҷавоб мекунем, вақте мегӯянд ки where from ба мегӯм Таҷикистан, ҳайрон мешаванд, мегӯянд Таҷикистон куҷода боша, ин кадом давлате мега. ба ман мисол мегӯм ки агар кӯшиш кунед ки нагӯед ки қариби Афғонистон дай ё ки қариби Покистон дай, хеле нагӯед ки бисёре ваё метарсанд, ё ки бисёри бародарое ки аз Покистон омадаганд ё аз дигар давлатҳо омадаганд, камтар иҷа рости гап ранга чиз шидага муҳоҷирои худмон дар Россия шидага бисёрош нағз намебинанд. ба ҳамин хотир шумо агар имкониятон боша, мисол ҳар чи зудтар ҳамун телефонтон мап боша, ҳамун карта боша, сразу мегиред нишон метаҳед дар ҷоя, чунки давлати худмон ҳамин қадар хурд аст ки ҳар вақте ки conversation мегӯянд аз тамоми донишгоҳҳо, аз тамоми коллеҷҳо ё ки скулҳо одамо меоянд, бисёри талабаҳо, бисёри студентҳо меоянд, вақте ки мо ҳамсӯҳбат мешавем, мисол қатишон дар бораи мисол дар бораи таомҳои миллии худмон ва дар бораи миллати худмон гап мезанам, ӯ ҳайрон мешаванд. ва уҷада бисёри бародари узбеканд ки дар Англия ки пеш аз мо омадагиянд ва ё аллакай имомбухорӣ мегӯянд, бо мисол ҳамун гузаштагиҳо бузургои худмон мегӯянд, ё уже ҳозира Узбекистона фикр мекунанд, лекин аслан ё миллатшон тоҷик буд ку, мисол форс буданд ку. ба ҳамин хотир бародарҷоно кӯшиш кунед ки ҳамун тарзи гап задан ва тарзи дуруст фаҳмондана ба англисӣ хатияб ёд бигирен. инҷа бовар кунед акҳо апоҳое ки омадагӣ ҳастен, дар Лондон ҳастен, ҳозир айни ҳол вақте ки ҳамсӯҳбат мешавем шумо 100% маро мефаҳмед. ва мехостем видеоҳо кунем, ё ки бародарое ки видео дорем партоен, ман дар каналҳо мондан мегирам, агар историякҳои майда бошад, качестваш хубтар бошад, бе реклама бошад, ман метавонам ки дар сайти инстаграми худмонам ва баъдан агар видеое ки аз 4 минут зиёдтар бошад, лекин агар ба чен имкониятш ман худам монтаж карда бутонам, ӯра гирифта дар YouTube мепартам то дигар бародаро барои худшон маслиҳат ё ки пратар маълумот бигиранд. ва видеое ки баъдан ман мекунам, илтимос бародарҷоно хуб андеша кунед, хуб фикр кунед ки оё стоитае омадан ё ин ки не. баъд оста фирмаҳое ки меёра, фирмаҳое ки барои студент шидан кадом мақсад визаҳо дар кор мешавад, барои студент шидан ё ки барои оянда зиндагӣ кардан дар ин ҷо чизо дар кор мешавад ва кадом маслиҳатҳо лозим аста, ман кӯшиш мекунам ки аз акаву апаҳое ки айни ҳол қарор доранд дар Лондон ё ин ки дар Англия, агар имкониятш боша аз ӯ интервю мегирам ва барои шумо пурратар маълумот метавам. Худованд ҳаматона нигаҳбон бародарҷоно, ва кӯшиш кунед ки ба дигар бародаро падилиса кунед, чунки видеои пешинаи маро удалит кардан, тамоми чизое ки видеое ки буд қади канал чизом удалит шид ва ман натонистам ҳатто ягон таъми видеомо бигирам ки дар ин ҷо партом. ва бародаро да кӯшиш кунед, бародаро падилиса кунед видеоро ва подписатся кунед. худо хоҳад иншоалло видеокунира сар мекунем, илтимос мекунам, фақат ягон чизи хатогин боша, агар бародарҷоно дар тагиш телеграма меонам, просто ҳамчу апа, ҳамчу бародар даромада мада бинависем ки бародарҷон ё додарҷон ё бачам ин ҳамҷа корот хатое тамом. мисол дар комментари гапҳои безеб назанем ва кӯшиш кунем ки якдигарро дастгирӣ кунем ва оянда хубтару беҳтар шавад. ҳар бародаре ки дар Англия омадагӣ аст ё ки аз Тоҷикистон берун баромадагӣ аст, ба мисли давлатҳое ки тараққӣ карда шуданд, Америка, Англия, Канада, Германия ва дигар, Франсия, дигар давлатҳо, шумо хуб мефаҳмед ки қадри тоҷик чист ва шахсияте ки вақти хича дариғ надошта. ман барои худам намегӯм, чунки бисёри бародаро ва ба мисли дигар акаҳое ки уже аллакай барои мардуми тоҷик кӯшиш мекунанд, ёрдам мекунанд ки то қадре ҳам бошад, агар мардуми тоҷик осонтар шавад барои давлатҳо омадан, барои пешрафти зиндагию сатҳи баланди зиндагишонам бардоштан кӯшиш кунанд. илтимос мекунам қадрдонишон кунед ва ӯ вақтое ки ваё сарф мекунанд, ӯ ютубе шумо мегӯем пул мета, капек наметаншон. ӯ вақте ки инсон омад дар Англия ё ки дар Америка кор кард, ӯ пуле ки ютуб мета, ӯ пули ҳамун гуфти апо айбам шавад, пули грубам шавад, агар пули ҳам як бумагаш мешавад, ба фикрам тамом. ба ҳамун хотир шумо фикр накунед ки мардум баъзеҳо вақте ки аз таҳти дил ба шумо гап мезанад ё як чиза мефаҳмонанд, шумо хаёл накунед ки вай барои пул шида мекунад ё ин ки барои ягон кори дигар мекунад. фақат кӯшиш мекунем ки шумо дуруст фаҳмед. шояд мо як рӯзи пастида худо аввал ки ягон инсоният пастида нағалта, ягон мусулмон яке рӯзи пастида ғалтем, шояд шуморо ёрдамтон ба ман лозим шавад, ё ки агар ягон бародари дигармон ё ки апомон дар рӯзи пастӣ ғалтиданд, агар имкониятш бошад то чени возможности будан, то чени имкониятмон будан, ба ӯ ёрдам кунем ва иншоалло ҳамихе дастгирии якдигар мешавем, то якдигармона мақсад ҷои кор биёвем,
ё ин ки фаъолияти кормона хубтар беҳтар кунем, ҷавомадор бигзаронем. Иншоалло планои мо ҳаста ки имена дар Лондон ягон рӯзи муайян кунем ва бародарое ки вақт доранд, апое ки вақт доранд, дар наздикии Лондон ҳастанд ё ки дар Лондон аст, ягон ҷавомадор гузаронем, бисёр хубу беҳтар мешавад. Худованд ҳаматона нигаҳбон. Интизор шавем видеои нав ва кадом анкетаҳо пур кардан дар кор, ба куҷо рафтан дар кор, чӣ хел омадан дар кор, ҳамаша иншоалло кӯшиш мекунем ки барои шумо камтар пурратар ё ки пурмаънотар, пурмазмунтар карда фаҳмонем.